раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон аз сохтмони паноҳгоҳи махсус дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхии вилояти Хатлон хабар дод, ки барои паноҳҷӯёни афғон пешбинӣ шудааст. дар сурати омадани паноҳҷӯён онҳоро дар ин ҷо қабул хоҳанд кард. ҳоло ин танҳо як паноҳгоҳ аст, аммо дар оянда тасмим дорем, ки чандин тои дигар ҳам бисозем ва дар ин замина ҷомеаи ҷаҳонӣ моро дастгирӣ кардаанд. сохтмони паноҳгоҳи махсус барои паноҳҷӯёни афғон дар ҳолест, ки феълан марзҳои Тоҷикистон барои қабули паноҳҷӯёни афғон баста аст. дар гузашта нигарониҳо аз бозпас гардонидани гурезаҳои афғон, ки дар пайи суқути Кобул бо дасти толибон мехостанд ба Тоҷикистон паноҳ баранд, садо дода буд. масъулин дар бораи вазъи сохтмону афроде, ки дар чунин урдугоҳҳо ба сар мебаранд, посухи пурра надоданд, вале илова карданд, ки дар он шахсони дигар ҳам метавонанд ба сар баранд. дар асоси ҳамон ҳуҷҷатое ки бо вазорати ҳолатҳои фавқулодаи ҳукумати пешангии Афғонистон ба имзо расидагӣ буд, мо дар ду ноҳия, дар ноҳияи Қушониён ва шаҳри Хорук ду амбор сохтем. Сохтмонаш аввали соли 2021 сар шудагӣ буд. бо кадом мақсад? ин расонидани кӯмак ба шахсоне ки зарар мебинанд дар натиҷаи офатҳои табиӣ ва зиндагӣ мекунанд дар мавзеъҳои назди сарҳадӣ Тоҷикистону Афғонистон. қаблан гуфта мешуд, ки Тоҷикистон бо ҳадафи бунёди урдугоҳҳо барои паноҳандагони эҳтимолӣ аз Афғонистон дар ноҳияҳои Ҷайҳун, Шаҳри Туз, Шамсиддин Шоҳин ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳудуди 70 гектар замин ҷудо кардааст. толибон дар нимаи моҳи августи соли гузашта Афғонистонро тасарруф карданд ва дар пайи он фирори паноҳҷӯёни афғон ба Тоҷикистон афзоиш ёфт. тибқи иттилои расмӣ феълан дар Тоҷикистон 15 000 паноҳандаи афғон ба сар мебарад.